хушбахтона дар ҷомеаи мо кӯдаконе мушоҳида мешаванд, ки аз хурдсолӣ бо зиракию далерияшон ҳамагонро ба ҳайрат мегузоранд. дар ин нашри барнома дар дунёи пурасрори писарбачаи сайр хоҳем кард, ки аз умраи чунин кӯдакон ба ҳисоб меравад. қаҳрамони мо Абубакр Абдураҳмонзода ном кӯдаки 8 сола аст, ки бо ҳунару маҳорати доштааш касро ба ҳайрат меорад. ӯ давоми 2 сол мешавад, ки дар риштаи футбол тамрин мекунад ва ба хурдсолиаш нигоҳ накарда, ҳунараш аллакай рӯз аз рӯз дар ҳоли рушд аст. бо ин ҳама талошҳое, ки ин ниҳолаки наврӯста дорад, умедҳои бузург ҳосил мешавад. ман Абу Хушбахтӣ давоми 2 сол мешавад, ки дар клуби Помири Душанбе машқ мекунам. Дар давоми 2 соли машқ карданам ман дар чандини мусобиқаҳо иштирок кардам, ҷойҳои намоёнро иғол кардам. дар оянда ман мехоҳам, ки тамринҳоро зиёд карда футболбози касбӣ шавам. орзу фарзандони мо дар ҳамин майдончаҳои берун аз хонаҳо футбол бозӣ мекунанд, шавқманд буданд. мо ҳамин бозиҳояшонро медидем, хеле хурсанд мешидем. бозиҳои нағз мезгаронданд. ҳамин сабаб фикр кардем, ки дар ягон клуб монда машқи тамрин кунанд. ин корам кардем. на тӯли 2 сол мешавад, ки дар дастаи Помир Душанбе машқ тамрин мекунад. машқҳои хуб мезгаронанд. мураббияш Баҳодуров Саодатшоҳ инсон мураббии хуб аст. машқҳои хуб нишон медиҳад бачаҳоро. мураббии бофаҳм, бо маданият аст. тӯли 2 сол мешавад ина машқҳои хуб карда, ҷойҳои мусобиқаҳо гузаронда, ҷойҳои хубро намоён гаштанд. бо дар оянда мехоҳам, ки ба дигар давлатҳо сафарбар шаванд, ҷойҳои намоёнро ишғол кунанд. барои пешрафти ҳар як кӯдак оила ва волидонаш нақши бузург мебозанд. маҳз муҳити оила барои муваффақ шудани кӯдак замина фароҳам меорад. падари Абубакр ҳам аз овони кӯдакии писараш дар талош аст, ки фарзандаш дар оянда яке аз футболбозони шинохта гардад. аз ин рӯ ӯро ба дастаи Помири Душанбе гузошт, то ки дар он ҷо машқу тамрин намояд. Абубакр давоми 2 сол мешавад, ки дар ин ҷо машқу тамрин мекунад ва рӯз аз рӯз ҳунару маҳораташ рушд карда истодааст. аллакай дар як муддати кӯтоҳ ӯ дар чандин мусобиқаҳо иштирок карда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ шудааст. фарзанд мақсад ин хел аст, ки як шавқ мебандад ба як касб. Абубакр мисол футболро хело нағз мебинад. ҳамин шавқманди зиёд аст, шавқмандияш зиёд аст ба ин футбол. аз беҳудагардӣ ҳамин тагои дом ису масалан мо тасмим гирифтем, ки ҳамин касби футболро ки дӯст медорад, масалан химам бале чӣ ки футбол ҳастам, химам касби футболро дӯст медорам. ҳамн сабаб мехоҳам, ки ҳамин фарзанди ман ба орзуҳош бирасад. ҳар пагоҳӣ сараввал ба мактаб меравад ва пай аз худ кардани дарсҳо мешавад. ӯ ҳоло дар синфи дуюми гимназияи давлатии рақами 4-и пойтахт таҳсил мекунад. дар баробари маҳорати хуби доштааш дар футбол, мо тасмим гирифтем, ки аз рафти дарсомӯзиаш ҳам бохабар шавем. аз ин рӯ ба муассисае, ки ӯ таҳсил мекунад, ташриф овардем. С первых дней я заметила в нем такую маленькую искорку.
и назначила его физоргом класса. Хотя и он учился в 1 классе, назначила его физоргом класса. Он ко всем занятиям относится очень серьезно. Успеваемость у него отличная. По всем предметам он получает 5. За период, вот, за 2-й год, который он у меня учится, никогда такого не было, чтобы он пропускал уроки или же не пришел неподготовленным к урокам. Очень любит спорт. ӯ бо ҳамаи ҳамсабақонаш муносибати хуб дорад. аз ин рӯ ҳама ӯро дар синфашон дӯст медоранд. абубакр дар синфи мо мехонад. ӯ бачаи боодоб аст. ҳамеша бо дарсҳо бо тайёрӣ меояд. Бо Абубакр дӯстам. дар дарси тарбияи ҷисмонӣ дар бозиҳои шавқовар бозӣ мекунем. Абубакр футбола бисёр хуб бозӣ мекунад. абубакр ҳамеша ба ҳамсинфаҳамон ёрӣ медиҳад. ӯ ба футбол машғул аст. мо мехоҳем ки ӯ машғул шавад. вақте ки вориди синфи онҳо шудем, дарсашон аз фани забони давлатӣ буд ва ҳамаи бачаҳо бо тайёрии хуб ба дарс ҳозир шуда буданд. ҳама кӯшиш мекарданд ки фаъолии худро дар дарс нишон диҳанд ва миёни онҳо абубакр низ иштироки фаъолона дошт. گفتنم اومد که ابوبکر از همون اول سال که من در همین صنف به حیث آموزگار زبان دولتی به او درس میدیم، در رفتار و آداب و گفتار ابوبکر نسبت به همصنفانش برتری میبینم و وقتی که فهمیدم که این خواننده صنف به ورزش مشغول است به نمود فوتبال، در حقیقت ورزش خود یک نمود آداب رو در هر یک شخصیت تربیه میکند و من هیچ گونه ندیدم که ابوبکر همچون در پیوستگی که با ورزش مشغول است یگان در شخصیت وی من نسبت به دیگر همصنفان مسئولیت شناسی رو بیشتر احساس کردم. از روی گفته معلمان این مؤسسه، ابوبکر نه تنها از فن زبان دولتی بلکه در دیگر درس‌ها نیز بسیار فعال است و نوبسته از خوشحالی‌اش در المپیادهای فنی میان همسالانش اشتراک می‌کند. با این همه تلاش‌هایی که از حال ابوبکر هم در خواندن و هم در سمت ورزش دارد، گفته می‌شود که او را آینده درخشان در پیش است. Излюбленный вид спорта у него футбол. В прошлом году, когда он учился в 1 классе, он приносил очень много медалей. Мы ему вручали эти медали во время школьной линейки. А в этом году он чуть-чуть подрос и взял всю ответственность уроков физкультуры на себя. И хочу в дальнейшем видеть его успешным, как бы на большом спорте. چون این کودکان نه تنها افتخار خانواده و مکتب بلکه مایه افتخار دولت و ملتند. بنیادی جامعه سالم محض به سالمی نسل نورست وابستگی دارد. از این رو آنها را باید پیوسته دستگیری نمود. همینطور بعدی از مکتب به خانه آمدن، ابوبکر پی اجرایش سفارش‌های درسی‌اش می شود و سپس تا وقتی تمرین در میدانچه نزد خانه‌شان با فوتبال بازی مشغول می شود.
абу як бачаи чусту чолак аст. Мо дар назди хонаамон майдончаи хонаамон бозӣ мекунем ва машқу таъмин мекунем ва ӯ абу хеле бозингари хуб аст ва ӯ хеле ба ӯ истеъдоди хеле хуб дорад. Ман мехоҳам ки абу бозингари беҳтарин шавад ва дар оянда миллати тоҷикамонро муарриф кунад. Мо ҳар саҳар ба майдончаи домамон меравем, машқ мекунем, таъмин мекунем. Абу хеле зуд бозӣ мекунад. Ман мехоҳам ки дар оянда мисли Лукаи Сака бозингари хуб шавад. Мо тамрин мекунем ва дар клуби Помири Душанбе хело зиёд машқ мекунем. Мо мехоҳем ки дар оянда мусобиқаҳои байналмилалӣ равем. тамринҳои ӯ дар як рӯз то 2 соат идома меёбад ва мураббиаш дар давоми машқ ба онҳо нозукиҳои футболро омӯзонда, онҳоро аз рӯи мавқеъҳояшон тамрин медиҳад. Абубакр дар мавқеи ҳамлагар бозӣ мекунад ва новобаста аз наврас буданаш зарбаҳои бисёр қавӣ ва бозигузории олӣ дорад. ман мураббии дастаи Помир мебошам. тӯли 2 сол аст ки мо аминҷа фаъолият дорем ҳамчун мураббӣ. дастаи мо хеле дастаи хуб ва нағз аст. давоми 2 солда мо хеле ҷиддӣ тайёрӣ дем ба мусобиқаҳои шаҳрӣ. тамринҳои мо дар як ҳафта 3 маротиба иборат мебошанд. тамрини мо аз 1 соату 10 дақиқа иборат аст. ҷавонои мо хеле хуб тамрин мекунанд, наврасои мо хеле хуб тамрин мекунанд, бозиҳои хеле хуб доранд. мо кӯшиш мекунем ба онҳо тамрини нағз нишон диҳем ва дар оянда бозингарони хуб шаванд ки тоҷикистонро муаррифӣ кунанд. тамринҳо миёни ин наврасон бисёр шавқовар мегузарад, чунки онҳо бо шавқи зиёд саргарми бозии футбол мешаванду ҳар яке мисли футболбози писандидааш худро монанд месозад. маҳорату малакае ки дар ҳоли ҳозир Абубакр дорад чун футболбозони касбӣ аст ва боз ҳам дар талош аст ки ҳунару маҳорати доштаашро сайқал диҳаду як футболбозӣ шинохта гардад. абубакр бозингари мо хеле бозингари нағз мебошад. техникаи баланди хуб дорад дар синни соли худаш ва фикрониш ҳам хеле хуб дар бозӣ нағз мекунад ва ҷисман ҳам бақувват ҳаст ва бозиро теза худ мекунад. дар бозӣ ҳамчун лидер дастаро ба пеш мебарад ва дар мусобиқаҳои шаҳрӣ бо ин бозингар мо ҷои аввалро фақат мегирем ва ин бозингари мо фақат бозингари беҳтарини мусобиқа мегардад дар ҳамаи бозиҳо. таманниёти ман нисбати фарзандам ки дар оянда футболбози касбӣ шавад, парчамбардори миллат шавад. оянда орзу дорем ки дар клубҳои нағз футбол бозӣ карда
ҷойҳои намоёнро иштирок кунанд, сари моро баланд бардоранд, кишвари моро, парчаи моро баланд бардоранд. расидан ба ояндаи бошукӯҳ на танҳо ба фоидаи худи бачаҳост, балки аз ин пешрафт хонаводаву ҷомеа низ баҳравар мегарданд. муҳимтар аз ҳама шукуфоию сарсабзии ватан побарҷо боқӣ хоҳад монд. зиракиву ҳушёрӣ ва бедории онҳо метавонад дар муаррифии фарҳангу тамаддуни бою пурғановати давлату миллат таъсир гузорад. мо аз чунин кӯдакону наврасони кишвар умеди бузург дорем, ки онҳо бо эҳсоси гарми ватандорӣ машғул шудан ба варзиш ва донишу саводи мустаҳкам ба воя расида, имрӯзу фардоро шукӯҳ мебахшанд.